Ассаламу алейкум ва рахматуллоҳи ва баракату бародарон. Ман Абдуғафур Ҳусайнов, канали Тоҷдорон. Имрӯз насиб карда гӯшаи драйверро мебироем, номероро би меша смело гонят к ней. яке аз беҳтарин плюсое ки дар индрайвер ҳастаи бародаро, ин вақте ки шумо дар област дар ягон ҷой зиндагӣ мекунед, тарафи центр ягон вақт холӣ намерен. Хай редки случай мешавад ки хай заказ нестай. Мисол меорам, ман ози дар Митиши будам, тарафи Атраднида кор доштам. Дар омадам через индрайвер 600 рубл да заказ гирифтам, метро Алтуфио, клиента овардам, фаровардам, даровда Атрадни рафтам, корма буд кардам. Ина ози иншаалло ки ният кардем, тарафи Ватан Балашқа рафтесам, мошина ям мойка мекунем, як порядок мекунему, далши съёмка карда пурратар оиди индрайвер амашам мефаҳмонем. Бисёриҳо савол метиҳанд, оиди Балашқа Ватан, бародаро, Ватан Балашқа, ина навигатор мисол меорем. Алиса, Ватан Балашқа, поехали. В путь. Поехали. Хорошо. Примерно, иншалло, 10-15 минут пас мы уже дар Ватан Балашқа мешем, худо хоҳад. Мерем мошина як мойка мекунем, скотчоро алиш мекунем, далше съёмкара давом метем. Короче, намадам ози боло мебироем, хушу мошина мойка мекунем. Акай Рамазон? Акай Рамазон? биё хиҷаб ёяд дута сухан барои бачаҳоро инҷаро ози шапу шап кардем, полни лои поя атёрка кати, иншалло я бушванаш. Ина ҷои бародаро, автосервис Ватан Балашқа, смело метонем муроҷиат кунем, любой сложности, ходовой, подовой, газ, акар газон чико мекунӣ? Ходовой мотор. Любой чи? Беғарз электрики. Беғарз электрики на марамат кунем, замина масла, запчасти, масла, паста, ҳама чи дорам қариб. Хай метонем аниқ кунем омада. Так, иҷа мойкаю, баъд ҷои аклейка, инҷа аклейка метонем биёен. Аклейка оз кадесе олям ё кучқалиши? Ёфтен усто, мастер? Схемаша, приёмоша ёфтен? Самое главное, ина бародаро метонен аклейка такси биёен, ба сари баланд муроҷиат кунем. Мерем болоку, мошина майда шудан, омадам, скотч гирифтам, ай питёрочка, скотч кардем. Пока ози кор кардан наметонам дар тарифи бизнес, индрайвер майда задестам. Ози я решение хуб баровардем бародаро. пурра карда шумо да мефаҳмонам бародаро, ма ният карда будам ки мебурам ягон заказ мекунам, мисол пурратар шумо да мефаҳмонам, лекин исодам фикр кардам не обязательно ки ма ози бибурам ягон заказ кунам, чунки уже маълумоти пурра дорам оиди индрайвер. Ма метавонам ки мисол заказ набурда уже шумо да бифаҳмонам. Ман се чизи основнои индрайвера ба шумо мефаҳмонам, чи ба мардуми мо именно индрайвер да ози кор кардастиянд. се плюс дора, якум учет ба правои тоҷикӣ, дуюм бе лицензия ва сеюм бе стаж. Ами сабаб мардуми мо кор кардастай ва чӣ хел кунем ки мисол дар рейд, дар проверка дигару дигар нағалтем. Хо дани момент ин система кор кардастай, пока ягон қонуни нав набровардай, имина худаш индрайвер хай фотоконтрол бисёртар шудагиай, марам ози кор кардастам, чӣ хел ки бисёритон медонем мошинам задагиай, мисол Яндекс кор карда наметонам. Оиди подстава, бародарое ки шумо дар индрайвер кор мекунен, як бори дигар мегӯм, мисол ба дигаро бирасонен. Мумкин ки шумо бо ягон маълумоти пурратар бидонен ки ман надонам, дар комментария нависен, дигаро да дар корай. Вақте ки шумо заказ мегирен, аҳамият тен пассажир, шумораи закази пассажирро нишон метиҳад, чанд қа заказ кардагиянд. IC, IC заказ поён нагирем бародаро. Медонам инагда мешавад закази лойдорай, дилтон мекаша, мегӯяд закази зурай мегирӣ, лекин мерай уже подставай. Закази дитта точка нагирен. Мисол заказе ки дар заказ остановка мондагиай ку ухелиёра нагирен. Бисёри ҳамбиё ҳамхелиам подставид мекунам. Метро Китай-город, Отрадный, Ховрина, бо проспект Мир, ҳамин районо бисёрош подставанд. Баъд Китай-город гуфтам бародаро. Заказое ки мисол новичоканд. Нигоҳ кунен ози. Я намуди поступка кардагиам полностью умни ходи ваё ки новичок нови регистратсия мекунам бародаро, номшона Абдуғафур, номшона Умед, Суро, Бексултан, Юлдузу, Ҷулдуз, ҳамин номои нирӯз ки мемонанд, шумо мегӯен хай значит подстава нестай, мегирен мерен подставай. Дар ҳолате ки шумо подстава да ғалтидем бародаро, чӣ бояд кард? Ман чӣ кор кардам? Ман якум намедонистам. Ман дар Телеграм бародаро, ссилка Телеграма ман дар описания видео мемонам, дар комментария бидунем подписатсия кунен. Вақте ки мара қапидан мошина маҳкам кардан 10-15 рӯз
ягон хел бароварда натонистам. Раҳмати калон бароям бародаре ки барои мара ҳамин маълумота дод. Ман навози фаҳмидам ки мисол ҳамин маълумотҳо чанд қадар дар кора барои мардуми мо ҳамун дамо ҳаракат кардастем ки бисёртар маълумота пешкаш гардонем. Мисол ҳамун бародар мада намегуфт, мумкин ман ямош дад мекардам. Ман телеграмда навистам ки бародаро мошини мара бурдан маҳкам кардан Мерседеса. Чӣ хел кунам бирорум? Я бародар связ биромад гуфт ки мерай суд мерай гап мезани судя кати ё ки секретараш кати ки мақсад мошин аренда зиндагӣ мехелай ухелай мақсад жалас давид мекунӣ вай мекунӣ. Мисол мегӯям хеле ситуация ман бояд мошина бирорум. Мегиранд просто задни число кати переключат мекунанд. Бояд суди ма як моҳ баъд мешид 15 рӯзда туғри шид. Худаш ман 2 ҳафта қариб ждат кардам. Ба рӯзи душанбе рафтам судя кати гап задам. Пагашта суда мондан рафтам мошина баровардам. Ак ман шаҳрванди Россияям мисол правам российские мара всего 4000 штраф кардан. 2000 суд штраф кард, 2000 мади барои питьевой лист. Тамом. А бародарое ки праваи тоҷикӣ дорен чанд қай штрафаш рости гап ман намедонам, оли нағалтидам ситуацияда ва бигем ки маълумот надорам. Агар ки бидонен шумо дар комментария бинависен. Дар ҳолате ки шумо ғалтиден ҳамин ситуацияда якамш ки ҳаракат кунем участковой кади гап занен нашид мисол груба гап назанен. Чанд қа груба гап мезанен ҳамун қа минус барои хутонаи бародаро. Чизе меган намеган ман намегум ки ваё зуран. Не бародаро. Просто власт да даст шуна хутон прекрасно медонен. Оли оиди иншалло отдельно видео мекунем. Сари хам спокойно качун гап мезанем. Мегӯй зиндагӣ дорум, прикоркунӣ омадам. Ягон ҷой ваяш нестай, ҷой изо ам нестай. Ҳамамон омадагем. Амуро амо ахмақ намефаҳмонӣ. Тамом мегиранд, мисол ҳаракат мекунанд, ускорене процесс да мисол суди шуморо мемонанд, ҳамаш мегзара. Оиди подключенияо ва оиди заказои по пути бо як бор дига мегум бародаро, чӣ хел ки дар аввали видео ман гуфтам, мисол шумо дар област зиндагӣ мекунед, ҳар саҳар центр мерен. Холӣ таксие ки зардем бисёритон мисол лицензия дорен 100% ку шумо метавонед смело регистратсия кунед. Мумкин ки дар назари шумо натово ҳамин чиз, но на самом деле ҳамин хел ҳастай. Вақте ки надони одам уже не интересен. Вақте ки мефаҳмӣ, конечно, уже интерес калон мешава. Мисол меорам, ина ма дар Королёв зиндагӣ мекунам. Ҳар рӯзе ки ман хона мебирам, ман центр мерам мисол, ё ба сари телефон заказ шава, ё ки офис мерам съёмка. Ман холӣ намерам. Редки случай ман холӣ мерам. Ай пеши хона 500 рубл, 600 рубл, 700 рубл центр заказ мегирам индрайвер кати. Метавонед смело мисол истифода барен, ба сари баланд ягон ҷой вайш нестай, агар ки ягон татунда дар кор боша. Ва оиди подключения чӣ хел ки ман гуфтам бародаром, ма ба номи як бародар Комфорт Плюс ша подключат кардагем. Чӣ хел дигаро подключат мекунанд, сум кати, дубликат кати, ман ира намедонам. Ман ҳаракат кардам, гуфтам мековам, миёвам, наёфтам бародаром. Видео қадарозам нашид, но все же фикр мекунам видеои даркорӣ буд. Бародаро бисёриё ждат доштан, бисёриё пурсида буданд. Ягон камбудӣ боша нависен, иншалло ки дар оянда ислоҳ мекунем ва ният кардагем ки видеои оянда дар бораи милисо, дар бораи гаи, штраф, мисол қонунои Россия, қонунои мисол раҳ, правила дорожного движения, чӣ хел кунем мисол ҳамин ситуатсиё бигрезем, чӣ хел кунем ки мисол авария накунему, штраф накунему, дигару дигар. Биён я дастгирӣ кунем ҳама каса, иншааллоҳ ҳамин видео просмотри хуб ки гирифт, худо хоҳад мепартоем. Не обязательно мо до 100 000 просмотр. Кама как результат нишон метем, тамом бародаро. Ягон камбудӣ боша бахшиш, дар ҳаққи мо дуо кунед. Аллоҳ нигоҳбонтон. Ассалому алайкум.